Салом алейкум. Мо мегузарем бо ҳамроҳи шумо ба дарси 5 ва дар дарси 5 мо бо ҳамроҳи шумо мегузарем the past indefinite tense-ро, яъне ки ин ҳаст замони гузаштаи номуайян. Яъне ки имрӯз мо бо ҳамроҳи шумо замони гузаштаи номуайянро чӣ кор мекунем? Мегузарем. Замони гузаштаи номуайян. Ҳамаи замонҳо чӣ хел ки мо медонем бо ҳамроҳии ҷонишинҳо сохта мешаванд ба монанди I, she, he, it, we, they, you. Як бори дигар такрор мекунем. I ман, she вай занона, he вай занона, it ин, we мо, they онҳо, you шумо. Хуб, дар ин ҷо мебинед ки мо ҳамавақт бо ин ҷонишинҳо вақте ки дар мо past indefinite ҳаст, мо феъли дуро мегирем, яъне ки verb do мегӯянд. Verb doing яъне ки verb do ин мешавад ҳамон феълҳои нодурусте ки дар забони англисӣ ҳастанд, яъне ки феъли як ҳаст, феъли ду ҳаст ва феъли се ҳаст. Мо бошад агар стуни дуюмро мегирем, яъне ки столбики дуюмашро мегирем. Масалан, як бори дигар агар дар ёд биёрем, дар verb 1, масалан дар замони ҳозирааш феъли хӯрдан eat мешавад ва феъли дуюмаш бошад агар ate мешавад ва феъли сеюмашро мо ҳоло намерасем, барое ки мо дар ин дарс фақат the past indefinite tense-ро мегузарем бо ҳамроҳи шумо. Ва чӣ хел ки мебинед, ate ин хӯрдан тарҷума мешавад ва мо бояд чӣ кор кунем? Фақат феъли дуро гирем, яъне ки дар ин ҷо оварда шудааст шаклаш бо ҳамроҳи феъли ду сохта мешавад, яъне ки бо ҳамроҳи verb do, ва дар ин ҷо бошад агар мо ҳамавақт чӣ кор мекунем? Verb do-ро истифода мебарем. Масалан, агар гӯем ки ман хӯрдам дар замони гузашта, ин мешавад I ate, яъне ки мо чӣ кор мекунем? Verb do-ро истифода мебарем. I ҷонишин ҳаст ва ate феъл, яъне ки ate ин мебошад феъл. Хуб, ин як ҷумла буд. Метавонем бо ҷумлаи дигар созем бо ҳамроҳии феъли масалан drink. Drink ин нӯшидан мешавад ва дар замони гузаштааш бошад агар drank. Drink, яъне ки дар ин ҷо нависем, дар ин ҷо мешавад drink ва drank. Хуб, drink, яъне ки ман чӣ кор кардам? Нӯшидам. She масалан ate мешавад, яъне ки ӯ хӯрд ва she drank ӯ нӯшид. She drank. Хуб, метавонем бо як феъли дигар гирем. She went. She went ин мешавад ӯ рафт. Go went gone, яъне ки дар ин ҷо мешавад went феъли дуюмаш went. Хуб, мо went-ро низ истифода бурдем, яъне ки ӯ рафт. Дар ин ҷо метавонем гуфта he ate ӯ хӯрд, he drank ӯ нӯшид ва he went. It ate метавонем гуфта ва чунин феълҳоро низ чӣ кор мекунем? Истифода бурда метавонем. It drank бо went. Хуб, дар we бошад низ истифода бурда метавонем. We ate, яъне ки мо хӯрдем, мо нӯшидем, мо чӣ кор кардем? Рафтем. Went. They ate, яъне ки онҳо хӯрданд мешавад, онҳо нӯшиданд drank ва онҳо рафтанд they went. You ate, яъне ки шумо ё ту хӯрдӣ ё шумо хӯрдед. Ate. You drank мешавад ва you went. Хуб, бо чунин тарз мо чӣ кор мекунем? Ҷумлаҳо сохта метавонем. Инҳо ҳамашон буданд ҷумлаҳои содда, яъне ки ҷумлаҳои оддӣ ё мегӯем тасдиқӣ низ дар замони гузаштаи номуайян. Ва ҳозир мо ба ҷумлаҳои саволӣ бо ҳамроҳи шумо мегузарем. Ҷумлаҳои саволӣ бошад агар бо ҳамроҳи феъли did сохта мешавад. Дар ин ҷо бошад агар бо ҳамон ҷонишинҳоро менависем. I
мо ҷумлаи саволӣ дорем. Агар ҷумлаи саволӣ бошад, мо ҳама вақт аз did сар мекунем, на аз ҷонишинҳо. Did мешавад I. Феъли як, яъне ки як предикат дар ёд мебиёрем. Феъли як ҳаст, феъли ду ҳаст, феъли се ҳаст. Инҳо феълҳои нодурустанд. Масалан, дар ин ҷо бошад агар eat, дар ин ҷо мешавад ate. Ва мо бояд дар ин ҷо чӣ кор кунем? Феъли якро гирем. Дар ин ҷо бошад агар drink, дар ин ҷо бошад агар drank. Дар ин ҷо бошад агар go, дар ин ҷо бошад агар went. Ва мо бояд ҳама вақт феъли якро интихоб кунем. Did I, масалан мешавад did I go, яъне ки ман рафтам. Did I go, ман рафтам. Савол метиҳад. Did she ё did he, фарқ надорад. Феъли як. Did he go, did he go. Бо яктаи дигарашро метавонем нависем. Did he drink, яъне ки ӯ нӯшид. Савол метиҳем, ӯ нӯшид. Did she, феъли як. Ва саволии ҷумла бошад агар did she go, did she drink. Бо чунин тарз чӣ кор мекунем? Савол метиҳем. Ва did it, феъли якро мемонем. Did it мешавад масалан eat. Ӯ хӯрд, ӯ рафт. Did it go. Бо чунин тарз мо чӣ кор мекунем? Ҷумлаҳои саволиро месозем. Did we, феъли як. Did we go, did we eat, масалан мо хӯрдем. Did you, феъли як мешавад. Did you go. Бо чунин тарз метавонем ки ҷумлаҳоро созем. Ва did юро сохтем. Ва did they, феъли як. Did they drink, масалан. Did they drink, did they drink. Бо чунин тарз мо метавонем ки ҷумлаҳои саволиро дар замони гузашта созем. Ва мегузарем ба қисми ҷумлаҳои инкорӣ, яъне ки ба ҷумлаҳои негативӣ. Ва бо ҳамроҳии феъли ёридиҳандаи didn't ё did not сохта мешавад. хоб, мегузарем ба ҷонишини I didn't go, яъне ки боз як бори дигар вақте ки агар did бошад, аллакай ин did феъли гузаштаро ифода мекунад. Ва мо дигар феъли гузаштаро, яъне ки феъли дуро наметавонем истифода барем. Мо ҳама вақт феъли якумро чӣ кор мекунем? Истифода мебарем. I didn't go. She didn't go. He didn't go. It мешавад didn't go. хоб, we didn't go. You didn't go. яъне ки ту нарафтӣ, мо нарафтем. They didn't go. хоб, ва мо метавонем ки феъли дигар монем ба ҷои go, масалан drink,
яъне ки ман нанӯшидам. Drink, eat масалан метавонем монем, яъне ки ман нахӯрдам. Дар ин ҷо низ чӣ кор мекунем? Drink низ монда метавонем, eat низ монда метавонем. ва дар ҳамаи ҷои инҳо чӣ кор мекунем? Дар ин ҷоҳо низ монда метавонем ин феълҳоро ва ҷумлаҳо низ бо чунин тарз тарҷума мешаванд. Хуб, яъне ки дар ин ҷо бошад, агар they didn't go ба ҷои go агар мо itро монем, яъне ки чӣ кор мекунад? Онҳо нахӯрданд. Агар drinkро монем, масалан, онҳо чӣ кор карданд? Нанӯшиданд. Ва бо чунин тарз мо чӣ кор мекунем? Ҷумлаҳои инкориро дар замони гузаштаи номуайян сохта метавонем. Ва ҷумлаҳои саволии созед ва дар комментария бо ҳамроҳи шумо боз як бори дигар мебинем. Хайр, то дарсҳои дигар.